Салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор ҳастем дар назди Хитой бозор. Намарҳамат аз ин тараф дӯстони азиз, агар болотар равем аэропорт мешавад. Инҷо бошад навастройкҳои Хитой бозор ва ҳавлии имрӯзаамон дӯстони азиз дар ҳамин маҳалла ҷойгир аст. Марҳамат сар мекунед. Марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ 2.5 сотиқ замин мебошад ва 5 дар хона дорад. Бо свет ва об таъмин аст. Обшам беҳтарин мебошад дӯстони азиз. Ина марҳамат бе насос, напори об, бе насос. ҳавлӣ як ваннаву як туалет дорад, ки дар берун мебошанд. Марҳамат аз ҳоҷатхона сар мекунем. мегузарем ба ҳамом. ҳоҷатхона бо ҳамома буд кардем. Акнун мегузарем ба худи хона. 5 дар хона, 3таш дар якум ошона, 2таш дар дуюм ошона. Марҳамат, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, кухня ва инҷо бошад сеюм ҳуҷра. Марҳамат аз якум ҳуҷра сар мекунем. ва боз хотиррасо мекунем, ки хона подвал ҳам дорад. Подвалаш калон мебошад, 50 метри квадратӣ. баъди сёмкаи хона подвалшам нишон медиҳем. Ҳама трезаҳош часпондагия дӯстони азиз, трезаҳои пластикии туркӣ мебошанд. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. чӣ хеле ки мебинед, ин хона тайёр мебошад. ҳам абой, ҳам паркет, ҳамаш часпондагия. хонаи тайёр. мегузарем ба ошхона, яъне кухня. ошхонаам кухни гарнитуруш ҳаст. ва мегузарем ба охирон ҳуҷраи истиқоматӣ дар якум ошона. айраҳи калоне ки дар аввали видео нишон додем, то хоная тақрибан 1.5 километр мебошад. акнун мегузарем ба дуюм ошона. марҳамат дӯстони азиз, дуюм ошона 2 дар хона дорад, балкон ва як холи калон. ина марҳамат якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва чӣ хеле ки мебинед, калидоруш калон аст. инаҳа хол меганша. мегузарем ба чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва мегузарем ба охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, панҷум ҳуҷра. хона бо подвал ҳам дорад. дӯстони азиз, ҳамаи хонаҳоро сёмка кардем. ҳамагӣ подвал мондагия. чӣ хеле ки гуфтагӣ будем, подвалаш калон мебошад, 50 метри квадратӣ. марҳамат. маълумоти хоная боз як бори дигар такрор мекунем. 2.5 сотиқ замин, 5 дар хона, як ванна, як туалет дорад, берунда мебошанд. боз подвал ҳам дорад, 50 метри квадратӣ. ҷойгир аст дар Хитой бозор, гардиши отдели Фирдавсида, пеши мактаби 75. айроҳи калон то хоная тақрибан 1.5 километр мебошад. нархаш 690 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран, рақамҳои 4009 ватсап, имо доранд. ва дӯстони азиз, ҳавли алишам мешавад ба квартира болои сун дода шавад. марҳамат. аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид. барори кори шумо да худо нигаҳботон боша.